Eyo Ark Pro Ayubjon Idov Qatimay Majnun MC Umega hamashda tiramoh gunahgoray Tiramoh gunahgoray Stay salute Ark Pro Tiramoh bargoyi rezorangi ashki chashmom Nekite chiba namefami hayvo har roz intizoraj dar rahat inai chashmom Tamom orzu suxta shidak tamom ozi pakayoshi orzuhoyi khidit nashavarmon Neki medonum uzemeshay pushaymo megzara iruzo mara fikr nakmon Tiramoh tamom shid bo mebiya zimiston Megi zamona alishid zamona ramon saloni moshin sozayku chem ay biton ay maktab то хонара меомадем пешком аму дили кудаки хатита мон хон Ayubjon даборайта хон диганом тана мегиром дарепом баргои зард мереза ай дарахт ихеёш истода наметонит ҳама вақт номита хестестай ават мақават манда фарқ надора гапом ты дарасаса хатита мемонум гуфта бади ҳама вақт бози хуршиди дар кӯча ира медонум дига ман теда намекум бета наметонум дига ишқ дар кунес ишқада қафас мондум ҳозита мехоҳӣ қайтита бошам якҷо неки илоҷ надора чозор пешидем ҷудо Tiramoh bargoyi хазон ишқи ту аблон мақ надорум дига ки тра бигум шаҷон намегум ки харобак илтимос пеши мамон ту хита карди бадном нархи ту хеле арзон сӯзонди мара охир вақте будум муҳтоҷи ту базораву оби чашм наёд дигар озоди ту чӣ хеле ки ай марафти ба оғӯши синдоро ту сума дар зиндагӣ аишқ монди шабоно манҳои зиндагим будим неки шудум пушаймон ай ту чӣ мондак фақат азобу дарду армон пасри ишқи ман охир бирехт ба мисли хазон ёди ту булад асал дир намеша ором хӯроги патсамно тоқа худум ғам задаем ай ишқи беҷавоб имрӯз дилгир шудаем ҷавоб те ба саволи ман чӣ хел охир маҷнун нестум ай ту дури азубай неки тоқат кадестум ай худо мепурсум фақат рӯзом гузара осон имрӯз ё пага охир меравам сӯи осмон ишқи мо бирехт ба мисли баргои хазон рӯзе даи дунё нестум у вақт меши пушаймон уже позна мешава ба худ биё э ҳаром баргарди ба оғӯшам бо қабул мекунум ман неки ту сума диди кайфушиди харобак мереза ашки чашмон ба мисли барги резон Тираmoh ҳамроҳи ман ишқ мешава армон Tiramoh ҳамроҳи ман ишқ мешава армон Tiramoh ҳамроҳи ман ишқ мешава армон